Тӯли як моҳ дар маҷмӯаи варзишии Шӯрои ҷумҳуриявии Динамои Вазорати корҳои дохилӣ мусобиқаи футболи хурд миёни кормандони корхонаву идораҳо, ташкилоту муассисаҳои давлативу ғайридавлатӣ, дастаҳои ҳаваскор ва собиқадорон барои дарёфти ҷоми вазири корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, ки наздик ба 50 даста ширкат варзиданд. Баъд аз талошу кӯшиш ва муборизаи футболбозон дар майдон, беҳтаринҳо тавонистанд, ки роҳи худро то марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор созанд, ки мо имрӯз дар мавриди бозиҳои финалӣ ва ҷамъбасти мусобиқа ҳарф мезанем. Соли 15-ум мешавад, ки ҷоми вазири корҳои дохилӣ байни ҳаваскорон ва собиқадорон, ҳатто байни кӯдаконам доир карда будем. Ҳамасола дастаҳо бениҳоят хуб тайёрӣ мебинанд. Корхона, вазорату идораҳо, мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои қудратӣ пешниҳод намуданд, ки байни ҷавонон дастаҳоро ба ду гурӯҳ ҷудо намудем: дастаҳои касбӣ ва дастаҳои ғайрикасбӣ. Мо ин пешниҳоди онҳоро ба инобат гирифта, мо байни ҷавонон ду гурӯҳ ҷудо намудем, ки онҳо байни худ рақобат кардан, ба 16 даста байни худ ҷудо шуда ва бозии хуб нишон доданд. Мусобиқаи мазкур дар се категория миёни вазорату идораҳо, дастаҳои ҳаваскор ва собиқадорон роҳандозӣ гардида буд. Бозиҳо барои мақоми сеюм аллакай ҷамъбаст гардида, барандагони медалҳои биринҷӣ маълум буданд, ки дар поёни барнома барои шумо хоҳем гуфт. Дар миёни дастаҳои вазорати идораҳо ва ташкилоту муассисаҳои давлатӣ тими шабакаҳои тақсимоти барқи шаҳри Душанбе бо дастаи Динамои Вазорати корҳои дохилӣ барои медалҳои тилло мубориза мебаранд, ки пеш аз бозии ниҳоӣ мо фикру андешаҳои бозингаронро пурсон шудем. То марҳилаи ниҳоӣ омадан бисёр душвор буд. Хай, чӣ хеле ба ҳамагон маълум аст, мо меҳнат кардем, ки ба даври финалӣ роҳ ёбем ва бо дастаи корҳои дохилӣ қувваозмоӣ намоем. Бидуни мураббӣ тамрин менамоем, байни худ худи бачаҳои, мисол, кормандони шабакаҳои барқ дар як ҳафта ду бор тамрин менамоем бе мураббӣ. Бори аввал нест, ки мо дар чунин мусобиқаҳо иштирок менамоем. Бачаҳои мо таҷрибаи хубам пайдо кардан доранд ва бори аввал нест, ки мо ба марҳилаи ниҳоӣ мебароем буд. Хай, кӯшиш менамоем, ки бо ҷоми вазири корҳои дохилиро насибмон гардад. Ҳарифи бисёр бақувват ҳастанд, барои мо тайёрии хуб дидагием. Имрӯз ҳадафи мо ҳамин аст, ки баромада ғолиб шудан дар кор. Дар майдон омодагӣ бачаҳо дар як сатҳи хуб ҳаст. Афсӯс, камтар Дилшод Восиев аз сабабе ки дастаи наврасони Истиқлол тамрин дорад, камтар дер кардаистааст. Мо ба ин нигоҳ накарда, бозии худро идома медиҳем. Мо дар зергурӯҳи А қарор доштем бо дастаи Кумитаи андоз, Сомон Айр ва гурӯҳи дигарум Газпром, ки мо аз гурӯҳи худ ба зинаи аввал баромада, дар бозии як ҳаштниҳоӣ бо дастаи Гвардияи миллӣ қувваозмоӣ карда ва ба як чорфинал баромадем. Ҳамин тавр мо ба финал баромадем ва имрӯз бозии ниҳоида мехоҳем, ки як бозии хуб нишон бидеҳем. Ҷоми мусобиқаро яке аз чеҳраҳои намоёни футболи тоҷик Нуруддин Давронов ба майдон баровард, ки аз ин фурсат истифода бурда, мо аз Давронов дар бораи муҳимияти чунин мусобиқаҳо пурсон шудем. Чунин мусобиқаҳо дар солҳои пеш кам буданд, ба хотире ки шароитҳо хуб набуд, чунин толорҳо мо надоштем, майдонҳои сунъӣ надоштем. Ва ҳоло мо шоҳиди он ҳастем, ки толорҳо зиёд шуданд, майдонҳои сунъӣ зиёд шуданд ва чунин мебинед, ҷоми вазири корҳои дохилӣ бисёр ҳам мухлис ҷалб мекунад ва хеле ҳам бошукӯҳ шуда истодааст. Ва фикр мекунам, ки боз дигар такрор мекунам, чунин ҷомҳо зиёд шавад, фикр мекунам, ки фоидаи худро мерасонад, барои он ки бисёртар мардумро ҷалби футбол мекунад. Ҳамин тавр дастаҳо низ ба майдон баромаданд ва албатта, пеш аз шурӯъи рақобатҳо Ба хотири эҳтироми муқаддасоти миллӣ суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон садо дод. Ёдовар мешавем, ки дастаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон соли гузашта дар марҳилаи ниҳоӣ барои ба даст овардани ҷом аз тими Кумитаи андоз шикаст хӯрда буд. Аз ин хотир фикр мекунам, ки ин навбат фурсати ба миён омадаро беҳтару хубтар истифода мекунанд. Динамочиён ҳанӯз аз дақиқаҳои аввал бо ҳуҷуму зарбаҳои қавӣ мехостанд ҳар чӣ зудтар ҳисоби бозиро кушоянд. Суръати бозӣ хеле баланд буд. Ин ҳам ба он хотир аст, ки ҳайати ҳарду тим таҷрибаи бештари бозӣ дар мусобиқаҳои гуногунро доранд ва ба таври даркорӣ аз маҳорати инфиродии худ истифода карда ҷараёни бозиро ҷолибу диданӣ мегардонанд. Албатта, шумораи мухлисон ҳам хеле бештар буд, ки ҳарду тимро мухлисӣ мекарданд. Хулас, ҳуҷумҳои пай дар пайи дастаҳо ва фишор ҷониби дарвозаи ҳамдигар шиддат мегирифт. Дар қисми аввали бозӣ бозингарони футболи дастаи шабакаҳои барқии шаҳри Душанбе тавонистанд ҳисобро боз кунанд ва пешгом шаванд, аммо дар сонияҳои охири қисмати аввал Хуршед Абдуқодирзода аз тими Вазорати корҳои дохилӣ аз партофти хуби ҳамдастааш истифода бурда ҳисобро баробар кард, ки бо натиҷаи 1-1 дастаҳо ба танаффус баромаданд. Чунин менамуд, ки дар танаффус бозингарони тими Динамои Вазорати корҳои дохилӣ камбудиву нуқсонҳои заифи дастаи худро таҳлилу баррасӣ карда баъдан ба майдон ворид шуданд, зеро аз оғози қисмати дуюм бештар бо бозигузории хубу зарбаҳои қавӣ дарвозаи рақибро нишон мегирифтанд. Ёдовар мешавем, ки дастаи футболбозони Вазорати корҳои дохилӣ ғолиби бисёркаратаи мусобиқаҳои дохиливу байналмилалӣ мебошад, ки бозингаронаш таҷрибаи бештарро ҳам касб карданд. Хулас, ҷараёни бозӣ ҳамин гунае шуд, ки дар қисмати дуюм дастаи Вазорати корҳои дохилӣ тавонист се тӯби дигарро ворид дарвозаи рақиб кунад. Сараввал Ҷамшед Исмоилов ва баъдан Дилшод Восиев ва як тӯби дигарро Хуршед Абдуқодирзода ба самар расониданд. Дар дақиқаҳои охир талошу фишорҳои бозингарони дастаи шабакаҳои тақсими барқи шаҳри Душанбе бештар шуда як голи дигар ба самар расониданд, ки ин гол онҳоро аз бохт наҷот надод ва бо ҳисоби 4-2 бозингарони дастаи Вазорати корҳои дохилӣ ғалаба карданд. Хеле ки дидед, бозӣ хеле пурқувват буд ва ман тавонистам 2 гол ба дастаи ҳариф задам ва тими мунтахаби худамро ба пеш бурдам ва мо бо ҳисоби 4-2 ғолиб баромадем. Хеле ки ман худам шахсан фикр менамоям, барои кормандо ин мусобиқа хеле шавқовар шуд ва барои саломатӣ ҳам хеле фоиданок мебошад. Дар утоқҳои корӣ мешиштанд, онҳо баромада ва маҳорати худро сайқал кардам ва маҳорати худро нишон додам дар дастаи футбол. Дар ҳамин бозӣ якдигарфаҳмии футболбозони Динамо хеле дар сатҳи хуб ба роҳ монда шуда буд. Ҳар замон тренер моро дастур медод, ки чӣ тавр бозӣ кунем ва хушбахтона, ки мо ғалаба кардем. Хурсандиовар он буд, ки мухлисони зиёд дар толори Вазорати корҳои дохилӣ иштирок доштанд. Бозингароро рӯҳбаланд мекарданд, мухлисӣ мекарданд, бисёр дар сатҳи баланд гузашт. Боварӣ дорем, ки ин мусобиқа сол ба сол нуфузи худро пайдо мекунад ва дастаҳои зиёд ба ин ҷалб карда мешавад. Миралӣ Шарипов, собиқадори футзали кишвар, иштирокчии 7 чемпионати Осиё, ҷоми мусобиқа миёни дастаҳои собиқадоронро ба майдон баровард. Дар ин категория ду тими бо ҳам ошно, аниқтараш ду рақиби ашаддӣ миёни ҳам нерӯсанҷӣ карданд. Собиқадорони тими Вавилон Мобайл, яке аз дастаҳои қавии мусобиқа, бо собиқадорони Динамо барои нишони тилло мубориза бурданд. Бозии ин тимҳо низ хеле ҷолибу диданӣ сурат гирифт. Дар ду синни сол роҳандозӣ гардидани мусобиқаи мазкур ҳам ба он хотир аст, ки нафарони синни соли болоӣ низ ба бозиҳо ҷалб гардида саломатии худро беҳтар кунанд. Дар ҳайати ҳарду тим собиқ футболбозон ва футзалбозони шинохта бозӣ мекарданд, ки ҳузури онҳо ба ҷараёни рақобатҳо ҷазобияти дигар зам мекард. Раҳматулло Фузайлов, Алиёр Ашурмамадов, Дилшод Восиёв, Ҷамшед Исмоилов ва Александр Забирадзе аз бозингарони калидие ба шумор мерафтанд, ки тими собиқадорони Динаморо пурқувват карда буданд. Албатта, дар ҳайати Вавилон низ чеҳраҳое ба мисли Хуршед Маҳмудов, Алишер Улмасов, Фирдавс Файзуллоев ва дигар бозингароне ҳунарнамоӣ мекарданд, ки касбияти хеле баланд доранд. Ҳарду ин даста дар зергурӯҳи А ҷойгир буданд, ки бозии марҳилаи гурӯҳӣ бо пирӯзии динамочиён анҷом ёфта буд. Хулас, дар қисмати аввали дидор аз ҳайати дастаи Динамои Вазорати корҳои дохилӣ Ҷамшед Исмоилов ва Дилшод Восиёв голзанӣ намуда дар ҳисоб ба пеш баромаданд. Аммо ба ду голи задаи онҳо Алишер Улмасов ва Беҳрӯз Файзуллоев аз тими Вавилон ҷавоб гардонида бо ҳисоби 2-2 қисми аввал ҷамъбаст шуд. Бозӣ нағз рафта, хай дуюм тайм аста, кӯшиш мекунем, ки ғалаба кунем, бозӣ ба сари баланд аз зал берун шавем. Бале, фишори ҳарифро чӣ гуна арзёб мекунед? Ҳариф командаи хуб аст, бисёр хуб бозӣ доранд, нағз бозӣ доранд. Барои ҳар кас финал баромада наметавонад, ҳарифҳои нағз мебаранд финал. Ҳариф нағз аст. Дар қисмати дуюм чиро интизор шавем? Ғалаба, ғалабаи Динамо. Дар қисмати дуюм чандин зарбаҳои хатарноки рақибро дарвозабони Динамо Умаралӣ Раҳимов бартараф намуд, ки воқеан ин ҷо маҳорати баланд ва сатҳи касбии худро нишон дод. Дилшод Восиёв аз зарбаи пеналти ҳисоби бозиро 3-2 намуд. Вале пешрафи динамочиён чандон дурдавом накард. Сараввал Хуршед Маҳмудов ва баъдан Фирдавс Файзуллоев аз тими Вавилон тавонистанд, ки дарвозаи бозингарони Динаморо рахна намуда ҳисобро 4-3 намоянд. Ҳарчанд дар идома мизбонон ҳамлаҳои зиёд доштанд, вале муваффақ шуда натавонистанду тими Вавилон бо ҳисоби 4-3 барандаи ҷом шуд. Ёдовар мешавем, ки соли гузашта низ дар ҳамин марҳила динамочиён аз рақибашон шикаст хӯрда буданд. Аввалаш Аст, бояд мо қайд кунем, ки мусобиқа хеле мусобиқаи пуршиддату хуб буд ва ташаккури худамро ба кулли тадорукот ва ба Вазорати корҳои дохилӣ мерасонем, ки ин мусобиқа дар сатҳи олӣ дар муддати як моҳ гузаронданд, то финал омаданд. Чӣ хел шоҳид будед, хеле бозиҳои тез буданд ва мо бояд қайд кунем, ки аз 40 боло футболбозо шумо айни ҳол дидед, ки чӣ хали суратҳо буданд ва дар ин аз 40 боло ҳам хеле қин аст бозӣ кардан. Ростӣ, бояд мо қайд кунем, ки дар ҳар як мусобиқае, ки мо иштирок мекунем, мо кӯшиш мекунем, ки ғолиб биёрем. Ғолибияти мо бошад, ки мо принсипи ғолиб шуданро доштем ва боз чӣ хел шумо қайд кардед, якдигарфаҳмӣ миёнаи худашон. Мо бозӣ хеле тез буд ва шоҳид будед, ки дастаи Вазорати корҳои дохилӣ ҳам хеле дастаи хуб буд, мисли Дилшод Восиф, Ҷамшед Исмоилов, бештара бозингарони тими Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин ҷо бозӣ карда истоданд. Бозӣ хеле қин буд ва мо ғолиб омадем дар ин бозӣ. Дар навбати худ, дар соҳаи варзиш низ Кумитаи андоз пайваста кӯшиш мекунад, ки дар ҳама гуна чорабиниҳо иштирок намуда, сазовори ҷойҳои намоён гардад. Рӯҳияи даста чӣ қадар аст, омодагии даста? Албатта, рӯҳияи дастаи Кумитаи андоз бисёр хуб буда, барои гирифтани ҷоми вазири корҳои дохилӣ омода мебошад. Дар марҳилаи гурӯҳӣ, албатта, дастаи Кумитаи андоз бо дастаи Рахштаксӣ вохӯрӣ анҷом дода буд, дар он ҷо ки ҳисоб ба ҳисоби 1-1 анҷом ёфта буд. Ну, аз он ки мо дар марҳилаи гурӯҳӣ 1-1 анҷом дода бошем, Кумитаи андоз тасмим дорад, ки дар финали ҷоми вазири корҳои дохилӣ рӯҳияи худро боз ҳам баландтар карда, соҳиби ҷом гардад. Тамрини мо тамрини хуб буд. Мураббии хуб дорем: Шодиев Ҳусейн, Мустафо Афшорӣ. Мураббиҳо хеле мураббиҳои хубанд, моро ба ин мусобиқа хеле хуб омода карданд. Мо бовар дорем, ки ҷои аввалро ишғол мекунем. Ҳамакунун охирин ҷомро собиқ футболбози тими миллӣ ва чемпиони Тоҷикистон дар ҳайати дастаҳои Регар Тадаз, Равшани Кӯлоб ва Истиқлол Одил Эргашов ба майдон баровард. Дастаҳои Рахштаксӣ ва Кумитаи андоз дар миёни тимҳои ҳаваскор даъвогари ин ҷом ба ҳисоб мерафтанд. Ёдовар мешавем, ки соли гузашта тими Рахштаксӣ мақоми сеюм ва дастаи Кумитаи андоз нишонҳои тилло ва ҷоми ин мусобиқаро ба даст оварда буданд, яъне ҳарду тим таҷрибаи ғанӣ доранд. Тамоми мухлисон ва худи бозингарони Рахштаксӣ аз пирӯзиашон дар ин бозӣ боварии зиёд доштанд ва ҷилави бозӣ низ пурра дар ихтиёри онҳо буд. Шароити мусоид ва инфрасохтори зарурӣ дар пойтахт имкон фароҳам овардааст, ки миёни сокинон ва махсусан кормандони идоранишин чунин мусобиқаҳо доир гардад. Ҳадафи асосии роҳбарияти Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам дар ҳамин аст, ки тавассути ин чорабинӣ мардумро ба тарбияи бадан даъват намоянд. Иштироки анқариб 50 даста гувоҳ аз он аст, ки ба ин мусобиқа таваҷҷӯҳ бештар аст. Бозии ин дастаҳо бисёр пуршиддат ва диданӣ ҷараён гирифта, мухлисонро ҳам ба ваҷд овард. Хулас, бозӣ миёни дастаҳои Рахштаксӣ ва Кумитаи андоз бо ҳисоби 3-1 бар суди бозингарони Рахштаксӣ ба поён расида, онҳо барандаи ҷом шуданд. Хеле ки мо пеш аз бозӣ гуфта будем, ба худ боварӣ дорем, ғалабаро ба даст овардем бо як мушкил. Хеле бозӣ хуб буд, рақибам рақиби хуб буд аз Кумитаи андоз, хеле рақиби хуб буд, бозингарои нағз. Мо бо ҳисоби 3-1 ғолибиятро ба даст овардем ва ба мураббиёни худ раҳмат гуфта ва ба ширкати Рахштаксӣ ва мо дастгириҳо хеле зиёд кардам ва мо ғолибиятро ба даст овардем. Бояд қайд намуд, ки ташкил намудани чунин чорабиниҳо бевосита ба самаранокии кор, яъне таъсири худро мерасонад. Яъне дастаи Кумитаи андоз пайваста дар ҳамин мусобиқаҳо иштирок мекунад ва ҷои намоёнро ишғол мекунад, бевосита таъсири худро ба мо мерасонад. Дар маросими ҷамъбастии мусобиқа роҳбарияти Вазорати корҳои дохилӣ ва дигар меҳмонон ширкат намуданд. Сараввал аз ҷониби дастандаркорон ба як қатор аз мухлисони фаъол тӯҳфаҳо ва ба шарикону сарпарастони мусобиқа сипосномаҳо тақдим карда шуд. Чун анъана, пеш аз тақдими медалҳо ба дастаҳои ғолиб, нахуст беҳтаринҳо дар номинатсияҳои дарвозабони беҳтарин, бозингар, нишонзан, ҳамлавар, ҳимоятгару нимҳимоятгари беҳтарин бо ҷоизаҳои инфиродӣ қадрдонӣ гардиданд. Доварони мусобиқа низ қадршиносӣ шуданд. Ҳамин тавр, дар миёни дастаҳои собиқадорон мақоми сеюм ва нишонҳои биринҷӣ насиби дастаи Фирдавс чил гардид. Футболбозони собиқадорони Вазорати корҳои дохилӣ ба гирифтани медалҳои нуқра мушарраф шуданд. Футболбозони дастаи Вавилон Мобайл дар байни тимҳои собиқадорон сазовори медалҳои тилло гардида, ҷоми мусобиқаро дар соли 2025 болои сар бардоштанд. Воқеан, онҳо як бозии муҷаллоро дар марҳилаи ниҳоӣ ба намоиш гузоштанд. Дар байни тимҳои вазорати идораҳо ва ташкилоту муассисаҳо футболбозони Вазорати тандурустӣ соҳиби нишонҳои биринҷӣ шуданд. Мақоми дуюм бошад насиби тими шабакаҳои тақсимоти барқи шаҳри Душанбе гардид. Дастаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин категория бозии хубу арзандаро нишон дода, медалҳои тилло ва ҷоми мусобиқаро дар соли 2025 сазовор шуданд, ки чунин дастовард барои ин даста бори аввал нест. Дастаи дигари динамочиён дар миёни тимҳои ҳаваскор ба гирифтани медалҳои биринҷӣ мушарраф гардиданд. Ғолиби соли гузашта бозингарони Кумитаи андоз имсол бо нишонҳои нуқраи мусобиқа қаноат карданд. Ҳамин тавр, нақшаҳои дурусту омодагии ҷиддӣ ва бозии хуби дастаҷамъона аз ҷониби футболбозони Рахштаксӣ боис шуд, ки онҳо дар миёни тимҳои ҳаваскор ҷоми вазири корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар соли ҷорӣ моли худ кунанд, ки ба онҳо дар фазои тантанавӣ ҷоми мусобиқа супорида шуд, ки ин манзара нуқтаи ниҳоии мусобиқаи мазкур ба ҳисоб меравад. Тамринҳои мо хеле хуб мегузаранд. Ҳамчунин мо дуто тренер, яъне аз хориҷа дорем ва бачаҳои мо ҳаракат мекунанд, ки хубтар шаванд, беҳтар шаванд, сари вақт витаминҳои худро ҳама чиро мехӯранд. Барои ҳамин фикр мекунам, муваффақияти мо дар ҳамин мебошад. Ман боварии комил дорам, ки ин охирин дастоварди мо нест. Оянда, барои оянда мо тамринҳоро хубтар мекунем, беҳтар мекунем ва футболистони беҳтар мегирем, ки ба худ ғолибиятҳоро бисёртар соҳиб шавем.